овозхони зодаи тоҷикистон Илҳом Тоиров дар даври чоракниҳоии озмуни «Голос» дар шабакаи якуми телевизиони Русия низ ғолиб омад. ба марҳалаи нимниҳоии ин озмун роҳ ёфт. Илҳом шаби 7 декабр дар даври чоракниҳоӣ таронаи «Марио Бионди»ро иҷро кард. дар ин даври озмун аз ҳар устод 3 нафарӣ ҳунарнамоӣ карданд. аз дастаи Дима Билан ки овозхони тоҷик низ дастпарвари уст, Илҳом Тоиров, Юлия Курганова ва Эрнар Содирбоев аз Қазоқистон ба саҳна баромаданд. натиҷаи ҳунарнамоии ҳар овозхон бар асоси овозҳои додаи тамошобинон ва имтиёзҳои додаи устодонашон баровард мешуд. Дима Билан ба Илҳом 30% дод ва ӯ аз ҳисоби тамошобинон боз 43% овоз гирифт. дар маҷмӯъ 70% ба даст овард. аз рақибони ӯ Содирбоев 89% ва Курганова 45 овоз гирифтанд. ба ин тартиб Илҳом Тоиров ва Эрнар Содирбоев ба даври нимниҳоӣ роҳат гирифтанд. Дима Билан бо ситоиш аз шогирди тоҷикаш гуфт: Илҳом, то як инсони нотакрорӣ ва садои туро дигар ҳама мешиносанд. то аллакай як хонандаи ҷазоб ва бузург шудаӣ. Илҳом Тоиров 28 сол дошта дар шаҳри Турсунзода ба дунё омадааст. ӯ донишгоҳи Славянии Тоҷикистон Русияро хатм карда 4 забон тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва хитоиро медонад ва чандин сол дар Хитой кору таҳсил кардааст. мутаассифона давраҳои охирини озмуни «Голос» бидуни яке аз устодонаш Александр Градский мегузарад. овозхони маъруф рӯзи 28 ноябр аз олам чашм пӯшид.